Toyota Camry соли барориш 2009 дӯстони азиз. Вали мордаш навтар мене. Мани намуди бернаи мошин мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, пробегаш мефаҳмем дӯстон. 162 000 километр пробег. Нахи рӯлоям кам рӯлош мебинӣ дӯстон мана. Боз рӯлош лифт. این حالت سالن ماشین اولی سیدینیاش روی کشا کشیدگی دوستان. این حالت سالن قفای ماشین سیدینیش کاجنی اصلش نو روی کشای زمانی کشیدگی. موتور 2.4 سوزشوارش گاز بنزین. راسخود چنده؟ راسخودش 9 لیتر به 100 کیلومتر میگردد بنزین که دیگه. گازش چیه؟ 10 لیتر 70 تا میگردد گاز که دیدستان. من این حالت موتور ماشین. من پول نیدستان عزیز وایش دیگه شما ایزولیاسیه که دیگه همه جاش در راه منی پول شما ایزولیاسیه. سالونش همه شما ایزولیاسیه. нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 920 00. Toyota Camry соли барориш 2008. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин 4 пахтаникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад. ҳай пробегишам мефаҳмем. мултирол, рӯлош лифт, сиденияшам лифт дӯстон. این حالت سالن ماشین سیدینیاش لختگین. این حالت سالن قفای ماشین. موتور 2.4 سوزشوارش بنزین. راسخودش داخل شرب 11 لیتر. تراسه 8 لیتر میخورد بسازن 100 کیلومتر به. این حالت موتور ماشین. нархи мошин 107 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 607 0008. BMW F10 соли барориш 2010 дӯстон. мошин вагон мегусосиянд. манин 4 паҳроникои пеш. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. қафош меам 4 паҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, oynachoch электроника, коробкаш автомат робот дӯстон, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. сидениҳои пеш обогрев сидени, клиташ вена стоп стар. пробегаш 345 000 километр пробег. این حالت سالن ماشین سیدینیاش کاجنی هم سیدینیاش لیفت. این حالت سالن قفای ماشین دوستان عزیز. باز من اینجا لوکام دارد. این حالت بالاناش. موتور 2 سوزشوارش دیزل دوستان.
расходаш 6 литр 7 литр ба 100 километр мегардад ва ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 175,000 сомон бо савдо мешавад. шахсоне ки ҳамин харидорӣ кардани ҳамин мошинро доранд маърама занг зентон срочно пул лозим гусосиям ҳама срочно фурӯшба гузошта шудаги дӯстон. ҳозир телефоншонам барои шумо мегӯем. телефон барои маълумот 918 42 40 47. кундаи санъате соли барориш 2013. мошин вагони дӯстон. манин намуди берунаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. қафош ба 4 паҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат. ҳеҷа CD-плеер дорад, монитор дорад, мультирӯл, рӯлош лифт, пробегаш. пробег ҳозир мефаҳмем дӯстон. 196,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин сиденёш кожини мебошад. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2 сӯзишвориш бензин. расход чанд тако? расходаш 6-7 литр ба 100 километр мегардад. ва ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 100,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 767 02 94 92 796 66 61. сешка элеганс соли барориш 95. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, 4 электропакет, CD-плеер дорад, сентр замок, пробег 267,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин сиденёш лаҳтагин дӯстон, аввалош рӯи каш кишидагӣ. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин. расход чанде газ гирифт? расход номаълум гусоси ягон бор чек кидаги меҳед. нархи мошин 53,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 33 00 72.